ассалому алайкум дӯстони азиз. Субҳи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. Ман роҳ гирифтам сӯи беморхона, хостам давоми табобати почаҳоямро давом диҳам. Дӯстон, гуфтанӣ будам ки духторхонае ки ман меравам, дар он ҷо ҳамаш пулакӣ аст. Аз сабаби он ки чӣ мегӯянд, косметологически мегӯянд, аз ҳамин сабаб пулакӣ аст. Мо полис дорем, гражданство дорем, хай дар он ҷо раҳ намеравад. Дӯстон, ман рафтам, аз он ҷо табобатро гирифтам, баромадам. Ман акнун сӯи хона рафта истодам. Дӯстони азиз, трамвай гоҳии намуд трамвай. Ман сӯи меравам. Дӯстони азиз, хостам трамвайҳои ҳозираро ба шумо нишон диҳам. Инҳо трамвайҳои нав ҳастанд. Дӯстони азиз, ман бо воситаи трамвай ба магазин омадам. Хостам як назар кунам ки дар магазин ҳеҷ чизҳои лозим барои кӯдакон, барои рӯзгор нарху навоаш чандҳо аст. Дидам ки дар ин ҷо рости гап, дӯстони азиз, бениҳоят қимат аст нисбати магазинҳое ки дар назди хонаи мо ҳастанд. Аз ҳамин сабаб хай камта чизое ки артошар аз ин магазин гирифтам. Бояд ҳамроҳ магазинро камтар сайрбаст мекунем ва ҳар яке шумо тамошои хубу Дӯстони азиз, аз магазини хӯроквори ман баромадам. Ана акнун ман ба магазини Леруа Мерлен даромадам. Медонед ки ин барои рӯзгор чизҳои лозимӣ аст. Ба ман 2 то болиш дар кор аст. Дӯстон, хостам як назар кунам ва хостам ба шумо ҳам нишон диҳам ин магазинро. Бениҳоят, дӯстони азиз, магазини калон аст. Ҳамаи чизҳо ҳаст дар ин магазин. Ҳамаи магазинро агар нишон медиҳам, гӯед, фикр мекунам ки ними рӯз лозим аст. Ман аз ин ҷо харид кардам. Ан акнун сӯни хона омадам. Хостам дӯстони азиз ҳамин ҳавои зеборо ба шумо нишон диҳам. дӯстон, биёед камтар тамошо мекунем. ана дӯстони азиз, ман аз магазин омадам. Чизҳоро ман аз магазин гирифтам. Камтар амин сир арзон шудааст. дӯстон, хай 2 дона мондааст, ҳамонро гирифтам. Хай як ширинӣ гирифтам. Инаш бошад каша барои духтарчаам. ин ҳамин гуна чизҳоро барои хай питсаам хеле истифода мебарам гирифтам. Албатта дӯстон, нони танӯрӣ, нами гармак аст. 3 дона гирифтам барои хона. кӯдакоам нағз мебинанд. ҳамин хай запустителдаст барои сливки. ҳаминро харид кардам. хай камтарак харид ҳамино буд. хай дӯстони азиз, ана акнун аз Леруа Мерлен чиро харид кардам. биёед мебинем ки чӣ аст дар ин ҷо. дӯстони азиз, ҳамин 2 та
болишчае ки синтепон аст. ман рӯи кашашро дорам дар хона. барои дарунаш лозим буд. ина ҳаминро харидам. анакун биё якҷоя онро рӯкаш мекунем ба ана ҳамин рӯйкаши болишт. дӯстон ина ман рӯйкаш кардам барои болишт. ина ҳамин ду дона аст барои кӯдако. дӯстон болишт хай рости гап дар инҷа кам буд. аз тоҷикистон кам оварда будем. хай оҳиста оҳиста кӯдако ки лозим аст бисёр шуда истодан рости гап намерасад. дӯстон ина ҳаминро мебинед. чӣ мегӯянд тамати ман бебанка. хандаи одам мегирад ки шумо ҳам хеле ҳунар доред надоред. рости гап дар берун монда будам. ҳаво ки бениҳоят сард буд. ях карда бонкҳо кафидаст. дӯстони азиз хайр гирифтам аз банкаш ҷудо кардам. ина бинед рости гапро гӯям қариб ними рӯз истод об нашуд. хай хостам ба шумо ҳам нишон диҳам ки шумо ҳам чунин ҳунарҳоро доред надоред ки медонед бебанка маҳкам кунед таматро. хай намихали дар зиндагӣ ҳаст. дӯстони азиз ана биёед барои бегоҳӣ хӯрок тайёр мекунам аз макарон. ина ҳамин баъд чӣ мегӯянд зирбакашро камтар бо пиёз баъд камтар сабзӣ масак меандозам карда буда мезанам ба он камтар намак чӣ мегӯянд чӣ раваҳои амоди барои ин чӣ меписандад ин сабзӣ асосан барои барам ки ояшро мекунам. мебинам баъд он камтар соки помидор илова карда то тайёр шудани гӯшт ман онро дар оби герм аст хай маъмулан мекунем сикар камтар мезешад. дӯстони азиз ман бохунем ки тагаш нагирад. барои он метавонед камтар обро ҳам илова кунед. ман ғайр аз сохт ба он камтар тайёр шуданаш. баъд мо макаронро дар об меҷӯшонем. дӯстон дӯстони азиз асосан дар рӯи ҳар як макарон навишта шудааст ки чанд дақиқа бояд ҷӯшонӣ. дар рӯи аз ман бошад 10 дақиқа буд. ман онро 10 дақиқа ҷӯшондам. барои он ки макаронҳо дӯстони азиз ба якдигарияш начаспад онро бояд дар оби хунук шӯем. ман онро шустам. ина дӯстон чӣ гуна ки шумо дида истодаед хӯроки бегоҳии мо ҳам тайёр шуд. ба ҳар яки шумо иштиҳои таомро гуфтанӣ будам. дӯстон метавонед шумо ҳам ҳамин гуна хӯрокро ба аҳли оила тайёр кунед. фикр мекунам писанд меояд. рости гапро гӯям ман инро якумин бор тайёр кардам. ба ҳар яки мо дӯстони азиз ин хӯрок писанд омад. метавонед шумо ҳам тайёр кунед. ина дӯстони азиз влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасонам. аз ҳар яки шумо миннатдор ҳастам ки маро дастгирӣ мекунед, комментарияҳои хуб менависед. метавонед видеоҳои моро ба дӯстонатон равона кунед. ман бениҳоят аз ин шод мешавам. дӯстоне ки нав ба канали мо омаданд ҳар яки шуморо хушомадед мегӯям. дӯстони азиз ҳар яки шумо моро дастгирӣ мекунед ки дӯстон мо пеш меравем. хайр то влогҳои оянда.